корҳои дезинфексионӣ ва безараргардонии деҳоту маҳаллаҳои шаҳр яке аз роҳҳои асосии пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ арзёбӣ мегардад. дар деҳаи байналмилал ва иттифоқи ҷамъияти деҳоти регари шаҳри турсунзода корҳои безараргардонӣ ташкил карда шуд, ки ҳангоми гузарондани корҳои дезинфексионию профилактикӣ муовини раиси шаҳри турсунзода иштирок намуда миёни сокинон дар самти пешгирии паҳншавии касалии сироятии COVID-19 корҳои фаъолиятии доир сохт. дар деҳаҳои байналмилал ва иттифоқи ҷамъияти деҳоти регар ҳамчун як безараргардонӣ ва маводҳои антисептикӣ ба мардум инчунин ниқобҳо тақдим карда шуданд. боварӣ комил дорем ки мо агар ҳама якҷо кор кунем мо ба ин беморӣ пирӯз мешавем, ғолиб мешавем. ҳамчунин ба сокинон дар ин деҳаҳо аз тарафи соҳибкор Иззатулло Ахмедов ниқобҳои тиббӣ, маҳлулҳои антисептикӣ, собун ва моеъҳои гуногуни зидди касалиҳои сироятӣ тақсим карда шуд. чанд марҳила мо якум барои беморхонаи марказӣ таҷҳизоти тиббӣ дода будем аз ҳисоби оилаи худомон баракатла тоқиҷа ва дар марҳилаи дуюм масъулаи хӯрокворӣ пеш аз ид тақсимот карда будем ва гуфта будем ки марҳилаи сеюм барои безараргардонии деҳаҳо саҳми худро мегузаронем. Мана имрӯз чӣ хел ки дида истодед, барои дар деҳаи иттифоқ ва байналмилал барои безараргардонӣ аз ҳисоби техникаи худомон бар маҳлулҳои безараргардонӣ оварда ва ба халқ ниқоб, маҳлули антисептикӣ тақсим карда ва фаҳмондем ки барои тозагиро риоя кунанд, барои саломатии худ беҳад аҳамияти калонтиянд ки барои ҳамин хел мо дастгирӣ кунем ва халқ фаҳмонда ҳамин корро пеш мондан гирем. Агар мо бовари комил дорем ки аз ҳамин беморӣ бо сари баланд мебароем. бояд гуфт ки дар марҳилаи аввал аз тарафи оилаи Ахмедовҳо ба беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода лавозимоти тиббӣ ва маҳлулҳои антисептикӣ, маводҳои ғизоӣ кӯмак гардида буд. ҳамзамон аз ҷониби соҳибкорон ба оилаҳои камбизоат, афроди имконияташон маҳдуд ва ҳавлиёбони маҳаллаи дуюм кӯмаки моддӣ дастрас гардид. бо масъалаи пешгирии бемориҳои сироятии коронавирус COVID-19 дар ҳамаи деҳоти шаҳри Турсунзода аз ҷониби масъулин тадбирҳои саривақтӣ андешида корҳои профилактикӣ дар дигар минтақа идома дорад.